салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир манзури шумо мегардам паплинои бенигини доинг. Бисёр хоҳиш карда буданд ки яктаи дига бо ҳам видеои доинги бенигин карда мода нишон тиҳед. Марҳамат, анами бенигинакои фасон хушрӯ нархи 3 метраш 90 сомон донада. Касе ки мисол бо бисёртар мегира арзон мешавад. Нависед бо ма пратар мефаҳмонам. Ана ин ранги дигараш, у рангаш хушрӯа. Ана ин рангаш сери гулои турки баринан. Ана ин ранги бардовиш. 3 метраш 90 сомон ғав сакаки хушрӯ. Доинги бенигин. Аз дигар хелошам нишон метиҳем. Метавонед ки дархост кунед. Мо равон мекунем. Видеора ма аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза. Якум рият ба навор гирифтагим. Анаи тигри. Аз ин бо дигар рангам ҳаста. Аз ин дигар рангшам ҳаста. Аз нишон метиҳем. Бисёр хушрӯвай. Мулоим, ғафсак. Ана касе даки дар кор бошад. Дониста бошад ки доставка дорем. Ҳаст. Ам хел бенигино. Ана ин намудаш боша фиолетовиш. Инҷа да камакак берангтар омадестай, вале дар асл се ранги хушрӯвай. Ина қафои доинга бинед, сафед нест. Қафои доингам хе ранги хчай қариб. Бинед? Фиолетовияй и тигриёвый. Ай намудам беҳад хушрӯва и гулаб хушрӯ фурӯхта будан. И чӣ ном дорад гул? Қа хушрӯвак. Доинг. Ази дигар ранг дора бо Евростил. Я ранги дигашам нишон метиҳем. Ҳозир фисташкови мода шудага. И сол парсол агар ранги кабуту зард мода бошад, соли гузашта, имсол бошад анамхе фисташкови бирӯзови фисташкови ранго мода мешавад. Намудаш бошад дигари рангаш. И ранги ваяй. Медонед грязнорозовый ҳамроҳи бирӯзовий, якҷоя. Хеле ранга кай иш. Инам ҳами хел. Оз инора павай мезананд, сангои дизайн мезананд. Бо шумо метавонед дигар намудошам бинед, мисол сангзадагиёша. Бо ма видео мекунам нишон метиҳем. Касе ки мисол амхе бе санг гирифтан мехоҳад, ҳозираш дар бори навай ҳастай бе сангаш. Оз баъд ягон вақт пастар вақте мепурсан аллакай намеёбӣ инора, барое ки ҳамаша санг мезананд. Набинед и ваяй нежна розовияй рангаш. Марҳамат, ғав саки хушрӯ. 3 метраш 90 сомон нархи донаш. Касе опт мегира бо арзон мешавад. Як бори дигар такрор мекунам. Доингои якум сорти ғавсакан ҳамаш. Ана ин намудаш бошад ранги зардш. Чӣ хушрӯ омадаи гул. Розовиша ози нишон дода будам, и ранги зардчай. Ози бо я ранги дигаям дора, вайшам нишон метиҳем. Метавонед ки интихоб кунед. Ҳамаи ҳамино доингам. Доинги тоза якум сорт. У гули дигаршам нишон тиҳед. Ина марҳамат, иш боша фиолетовиш. Ями гула. Се ранг. Кадом ранге ки дар кор бошад ҳаст. Дидед, ҳоз дигар хелошам ҳаста бисёрай. Ва ёшам видео карда нишон метиҳам. Интихоб кунед шумо. Ана як гули дига Евростил. Бисёр фасонак. Бардовия. И двойной доинг. Метона и тарафша дуза. Тарафшам духтеста сангзадеста. И тарафшам сангзадеста. Двойной доинг дай. Қафошам ҳам хелай гулдора и тарафшам двойной. Шумо двойной мекунед, санг заданда. Марҳамат. Анам хеле ай доинг дидед? Қафош сафед нест ай материали доинга. Анам хеле рисункаш маълум ай. Ана и гулам хушрӯ. И ранги гули атласия я адраси. Бардовый Евростил. Инам хе доинги тоза якум сорт.
марҳамат 3 метри ино 90 сомон нархи донаш. Оптимаш арзонтар мешава. бинед ҳаст аз ана ин намудо. Аз ино ма санги дожди киша 2 рӯз пеш шумода нишон дода будам. Бисёр духтаракода маҳқул шуда буд. дар ам вақтам нависта буданд ки ами бесангиш нест. У вақт набуду бесангиш. ҳозир бошад бори навда омадай. Аз и дигилай марҳамат дар кор бошад. Нависед. бинед гили майда. Дигаршам нишон метиҳед. Мхе даравай болош нишон тем ки фарқ карда шава игил. Ина бинед. Иш гили кабуд дора. Байнашда. Инаш боша ҳамашда мхе зардай. Иҷада дин намудам хе гилмайдай фасонак 3 метрш иям амин нарх чанд сум 90 бо арзон мешава вақте ки бисёр мегиред. баъд ана и ҳаст и аз доингои порсола мондагиай кам мондагиай и бинед гили атлас чихе хушрӯ аз ин беҳад рангои хушрӯ дошт бисёр буд ҳозир тамом шудагиай ҳозир аз сабабе ки якта мондагиай ҳамин нархи ҳамино метиҳа 90 сомон. набине якта дута мондагиай барои ҳамон худаш ин нарх омадаги нест. бине бо и бо тамоман фасоной доингои аз ҳисоби анами гулошонам фарқ мекунад нархошон. баъзеош мисол гулои фасон дошта боша нархи вай бо дигатар меоя қиматарак меоя. ана баъд ҳамаш як хел сифатай гули қимат ина марҳамат аз сабаби видеои мо камака кӯтоҳтарак шид 1-2 минут боре намерасид аз янамирӯ иҷада 1-2 дубайскиҳои бенигинам видео кардам ки шумо бинед. инош чанд сумай нархошон 3 метраш бенигинаш 120 сомон. ина марҳамат ҳозирашда 120 сомон будай шояд ки оянда бо қиматарак шава. иҷада бошад вая шолк паплини дубайски якм сорт ана бинед полоска дора 140 сомон бе сангаш. ино сангдорош мумкин 180-200 сомон мешавад дизайнерскиёш санги майдаш. мебинед чиқа хушракай рангаш аҷоиб нежния иҷада қана омадестай вале чун аз наздик мебинед бовар дорум ки писандтон мегарда бисёр ранги хушро. аз и агар бисёр заказ кунанд доред аз и дорам хайруллон. баъд дигаршам нишон метиҳед. на яктай дига ҳаст ина дубайски паплин иш 120 сомон 3 метраш бенигинаш гили майда. на марҳамат агар дар кор шавад нависед. мо доставка дорем. рақамое ки дар рӯи экран ҳастай анаму рақамода метавонед дар ватсап ё нависед ё голос равон кунед. албатта ма ҷавоб мегардонам. кай вақте ки мисол ҳамин вақт шава ма ҷавоб мегардонам мефаҳмонам шумода доставкара.